ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ, собиқ ноҳияи Ҷиликул, хоҷагии Шпексатторов якшанбе бозор наворо сар кардем аз гови гусаладор. Гусалаш буқача. Гови маҳаллӣ ё дуюмзоид ё сеюмзоид. Саҳару бега ҳамин 4-5 литр шира аз чотча гирифтан мегирем. Нарху навош 20 000 сомонӣ муомила дорад. Подписчикои азиз, як кас 17 000 сомонӣ карда надодааст. ҳозир як каси дига омада 17 500 сомонӣ ҳозир савдо кардааст. Подписчикои азиз, ҳозирашта додагӣ нест. 17 500 сомонӣ да савдош рафтааст. оле мана чочош, мана гусалаш, худиго соҳибиш ҷои сумгириш 18 мегӯяд. 18 арзон намешавад мегӯяд. 18 000 сумгириш мегӯяд соҳибиш. ана яте дига гови гусаладор ине ки камтар хизматча кардагия. ана шохошам бинед. хулоса шумо бо хулоса ихтон 17 000 муомила дорад. хоб саҳар бега 7-8 литр шир дора мега соҳибаш. гусалаш мода будааст. 17 000 сомонӣ. го майдатарай 15 000 сомонӣ бозор кардагиад. хоб гови гусаладори ёш якм гусола, гусалаш буқача. хоб саҳару бега 6 литр шир ба гарантиш. нарху навош 20 000 сомонӣ муомила доштае бо. бозор чанд кард? бозор 18 000 сомонӣ бозор кардааст. подписчикои азиз, ира номерошам мегирем. одами бовария. гусалаш буқачао. номеро 937 77 03 79. адрес Ҷалолиддин Балхия, Калхозобод, Ҷалолиддин Балхи. харидоро марҳамат. наи буқачаша ҳоҷи маҳкам кард пеша. хоб наи буқачаш мешавад. подписчикои азиз, буқачашам нормал нишидагия. нами ҳар дугов да ҳамин рақамҳое метавонед харидорӣ кунед. гови гусаладор, гусалаш мода. гови маҳаллӣ лекин пародаш созай. гови калонтарай. нарх навош 25 000 сомонӣ мега муомила дора. подписчикои азиз, нархи гови гусаладорро хабардор шавем. бо дар комментарий ҳарчи нанависем. ҳавоӣ гап намезанем. ягон чира. хоб ира 19 000 сомонӣ ҳозир харидор кардааст. неки бай соҳибаш 20 000 ҷои сумгириш мега. саҳар бега 5 литр ширда ба гарантиш мега соҳибаш. гусалаш мода сирхак. гови ёшайнеки дуюмзой. гови дуюмзой. хоб савдо шуда гови гусаладор, гови базеба. гусалаш буқача савдо шудагия 23 000 сомонӣ. саҳару бега ҳамин 5-6 литр шир дора гуфта фурӯхтагия. ёка манаи гусалаша нар буқача. манаи худи гов дуюм гусола гуфта фурӯхтааст. бо хулосаи шумо бачаҳои овҷар харидааст. саломам роӣ кард ба тамошобинони канали мо. бачаҳои овҷар насиб кунад баракаи ёби бародар ошт шавад. 23 000 сомонӣ. гов тозак маълумае ки гови солимае. иншоалло гови нағз мебирояд. дутта буқача савдо шудагия. якта калонтар, якта майдатар. 8 000 сомонӣ харидааст ира. мана мебаранд. заҳбур дорем мега дорини ҳавайда сар метун мега чарида мегарда.
8000 сомонӣ. Мана иш бошад 13000 сомонӣ харидааст ира. 13000 сомонӣ. Марамат. Иш барои бастан ай. Барои бония чӣ хеле ки фаҳмен, чӣ хеле ки дуруст боша каседан. Баъзео бо барои боқидам меган. 13000 сомонӣ. Подписчики азиз, савдо шидага якта гови эконом класс 12800 сомонӣ савдо шидага саҳар бега 2 литри 4 литр плюс 3-4 литр фурӯхтагӣ 12800 сомонӣ. Гови маҳаллӣ ай. Гусалаш буқача буда эй. Гусалаш нара. Мана 12800. Фикротону нависен дар комментария. Савдо шид буқача 7800 сомонӣ. Я подписчики мо харидай мана. Оли худш бехабарай худша мебина оли. 7800 сомонӣ. Олда. Мегзарем ба буқои калонтар. Оли ба буқачаи майда мегирем. Аз видео дур наравен иншалло. Хоб савдо шидага мана буқа барои бастан 19500 сомонӣ савдо шидага подписчики азиз. Буқа барои бастан пародаш беҳтарин. Хай мешидани ай. 19500. Бо фикротона нависен дар комментариҳо. Анаи буқаам савдо шидага подписчики азиз. Буқа айни барои бастан шай 15000 сомон буқаи сипсия. Молбозори дӯстӣ ҷиликул 15000 сомонӣ. Марамат. Ози ҳатта дига савдо шидага карпат вайша мегирем. Ҳауно карпати бастагӣ. Ин буқа. Ям барои бастан 15300 сомонӣ савдо шидаӣ. 15300 подписчики азиз. Фикротону нависен дар комментариҳо. Хулосаи шумо бо. Анаи буқаи алам савдо шуда 14500 сомонӣ. Подписчики азиз 14500 сомонӣ. Зур гирифтаи неки амира. Ози ав парашам мегирем. Мана ами буқа 14500 сомон харидааст. Ина сумошам ҳисоб дора. Нақшу тамошо кунед. мувофиқи талаби подписчикҳо буқои средни 14000 сомонӣ 4 та будааст подписчики азиз. Инаи 14000. Иш чанд пул? 13 муомила дорад. 12800 кадаги ая? Ия чи? 12 иша кадаги. Иҷам дутаи дига аст. Иношам нарша бугу акам. 13000 12000. Бозор чанд кадиша? 11 кад калонша, майдаша 10. Подписчики азиз, марамат. Ба хоҳиши худи шумо буқои средни. Хоб 9000 сомонӣ буқача. 8500 сомонӣ бозор кардаиста. 8500. Ана буқачаи майда бисёр мепурсам одамо. Хоб 7000 муомила дорад. Ай 5.5 то 6000 бозор кардаиста, додаги нест ҳозирашта. Моли гаравти будааст. Моли гусалача. Неча айлық ба? 4 айлық ма 5 айлық.
ё 4 моҳ ё 5 моҳ. нарху навои ғунаҷино бисёр мепурсен. ғунаҷин 8000 муомила дора. 7000 сомонӣ бозор кардеста. 7000 7200 бозор кардеста ғунаҷино барои молкунӣ ё ин ки мебандем фарбе мекунем барои гӯшт. марҳамат. ана якта дига ғуноҷини базеб зурхушрӯай. ин бачаи як гови калонай мега. соҳибиш 8700 сомонӣ муомила дора патушка азиз. 8200 сомонӣ бозор кардеста. ҳозираш додагӣ нест. барои молкунӣ. таи гарданша бинед чӣ хел чӣ дорам. патушка азиз ина бо нархи буқои средне. ҳар душ дар якҷоягӣ 23000 сомонӣ муомила дора. бозор 20000 сомонӣ ҳар душа якҷоя кардеста. буқои акаи Шӯҳрат. анаи рафт тарозу. ҳози сари тарозуам мерем патушка азиз. қачора бигирем. ана патушка азиз нархи баррачо барои элита ҳисорӣ миён дароз пародошам беҳад вазеб 2700 сомонӣ муомила дора. 2500 сомонӣ бозор кардеста патушка азиз. пародаш беҳад вазебайне ки зурай. биста қушқор савдо шудагиай 3500 сомонӣ ялав андар як майда калон як нарх 3500 сомонӣ. ҳозир майда гирдогирд сиёмка мекунем тамошо кунем. бо фикротоно нависем нархошон арзанда ҳаста ё не. 3500 20 сар қушқори калон. патушка азиз калонтарин қушқори бозор наиш 10000 наиш 9000 сомонӣ 5 сола 4 сола 54 мегам. бозор ҳар душа дар якҷоягӣ 15-16 ай 15000 то 16000 сомона кардеста. ҳозирашта додагӣ нест.